тамошобинони гиромӣ, ҳамин бозоре ки мебинед, ин бозори Саховат аст. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар рӯ барои бозори Саховат назди роҳи Калонда ҷойгир мебошад. 58 метри квадратӣ дар 8-ум ошёна фавран бо нархи бениҳоят хуб фурӯхта мешавад. Суроғаи пурраи хонаро нишон медиҳем. Чӣ хеле ки гуфтем, дар назди бозори Саховат. Аз ин тараф чорраҳаи Саховат, дар ин ҷо худи бозор ва аз ин тараф чорраҳаи 46 микрорайон. Хонаи фурӯшимон дар ҳамин маҷмаъи истиқоматӣ дар ҳамин блок ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. бинед чӣ қадар манзараи зебо. Дар бино ду талифт мешавад дӯстони азиз. инҷо подъезд ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. проекташа мефаҳмонем. якум ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз рӯи нақша як хонага мебошад дӯстони азиз, лекин шумо метавонед ба ду хонага ҳам табдил тиҳед, чунки масоҳаташ калон аст. 58 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. ин минтақа ба таъриф ҳам меарзад дӯстони азиз. назди бозори Саховат, назди 46 микрорайон, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона 529 000 сомонӣ. албатта ки боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва дӯстони азиз, дар охир хотиррасон мекунем, канали Дом Тиҷей дар сатҳу сифати сохтмон ҷавобгӯ нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.